ассалому алайкум, дӯстони азиз, мардуми ютуб, бачаҳо ча, подписчикҳо, ҳама кас асозен. Хубен, имрӯз 20 июни соли 2025 сол боз навори хонаҳои фурӯшӣ. Аз сабаби бисёр рӯй кардан ҳамин хонаҳо дӯстон маҷбур мешавем ки ҳар рӯза навор кунем баҳри шумо. Шумоам тамошо кунед то охир. Рақамҳоро мегзорум. Барои реклама хона, замин, мошин чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунем бачаҳо ча, реклама карда фурӯшта мегзорем. числаи 20 июн 10 дона хона ҳастай пешкаштон мекунем. Хай бо байнда баъзе рекламаҳо ҳастай. Мақсад дӯстон мо дам зиндагӣ дар корам. Хеле лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунен, таги комментария баҳри шумо мондагием. Аз куҷо то чанд сума хона дар кор, замин, квартира дар кор нависонда монен, ҳаракат мекунем аз рӯи комментотон навораи байдинаро пешкаш кунем. Навор аз сар мекунем, тамошо кунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортонро мегиранд, прямои Туркистон мебаранд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фархор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷойи Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. Бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. Беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада рой кунед. Бародари азиз, дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯшии мо, хонаи назди ҳавлигӣ. тамошо кунем бачаҳои азиз, ду дар хона дора. кӯчаи Киргон, ноҳияи Ғозималик будааст. бо диққат гӯш кунен ку Сауд ТВ оиди ҳамин хона чӣ мегӯяд, чӣ нақл мекунад. кӯчаи Киров, ноҳияи Ғозималик, ду дар хона, 10 сотих замин, обсвет дора. масъалаи ҳуҷҷатҳо 100%. бачаи Адирае ки ҷои. хуб, ҳуҷҷатҳои 100%, нарх 55 000 сомонай. яъне ки дӯстон ҳаминҷа ҳастай, мо да ки рӯӣ кардан ба як умеди мақсад рӯӣ мекунанд ки реклама кунем. муомила дора 55 000, занг занем, пурсон шавем. квартираи дуюм, бародари азиз, навора дӯстон бо диққат тамошо кунед, хушрӯ карда мефаҳмонем хонаҳо чӣ хеланд, кадом состоянӣ. анаи бошад квартира, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Борбад. ҳолати ҳоҷатхонаш масоҳати 55 квадрата, қисмати душ, панҷум этаж, 5 этажа дом, дар 4 этаж хонамон қарор дорад мегӯянд. нархи созне ки ватсапшонам мегзорем, боз маълумоти бештарша метавонем бигирем. наздикиш мактаб, магазин ҳастай, масҷид ҳастай, 3 то коллеҷ ҳастай. дӯстони азиз, парк наздикай, ба ҳама чизош фурӯхта мешавад. срочно нарх 660 000. бачаҳои азиз, лайкҳоро монен. ҳамин канали Сауд ТВ пашти ҳаррӯза навор мекунанд. навори хонаҳои фурӯшӣ баҳри шумоҳай. чӣ наворое мекунем, ҳамаш ба хотири шумо. мардуми дураи ватан, худованд доимо сарбаланд бошен. тинҷи амони иям иншоаллоҳ беҳтарин корай. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ аз Ёвон равон кардам бачаҳои азиз. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ёвон, 4 совхоз, нархи зурнеки, 4 сотих, 4 дар хона дорад. ватсапшам мегзорем, боз маълумоти иловагишам мегирем. дӯстони азиз, мактаб, масҷид пеши хонада, об ҳастай, қарор, сертификат, лоиҳаи иҷозати сохтмону техпаспорт надора ҳозирашта. яъне ки нав кардестиян, вақте ки ҳамин сохтмон ки тамом шид, дӯстони азиз, баъдан прямой ба номи ҳамун харидор мегзаронандш. ҳозираштан мегӯянд ҳуҷҷатош ҳамин хеле камбуд дора. ҳай бо кадоме ки хоҳиши харидорӣ кардан дорад, дар ватсапшон занг занед, бигӯед ки аз канали Сауд ТВ занг задестем. ҳамин ака худаш хит мекунад. баъд иншоаллоҳ агар ки харидор бошен, прямой дар номитон хонаро мегзаронам. бародари азиз, нарх 400 000, боз савдо дорам. муомилаи соз карда мешавад. ҳозир ремон рафтисай, 4 дар хонаи 5 ба 340.
бания дарунӣ. хонаҳоро бо газоблок сохтагианд дӯстон. хишти пухта, хишти лоӣ нестай, ба газоблок ки нархи навои газоблок гарани қиматай, ҳам бо хонада беҳад хубай. хунукида гарм, гармида салқин мекунад бачаҳо. маълумоти пурраша бигирен, нарх 400 000 сомонӣ занг занед бачаҳо. ассалому алайкум дӯстони азиз. марамад фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи восе дастафкашон бесплатни дӯстон. ба тамоми шаҳру ноҳияҳо дастафка доранд. аммо ноҳияҳое ки дурдастанд ӯ тарафо хай маслиҳат мекунена ҳаққи дастафка мегирав. дохили ноҳияи восе кулобу фархор данғара и тарафо дӯстон бесплатни дастафка доранд. марамад занг занед. любой маркаи дарвозаҳо дорад дӯстон. метавонед заказ кунед, подзаказ ҳам тайёр мекунанд, яъне ки тайёрошам ҳастай. худотон муроҷиат бикунед бачаи азиз. нархи навои дарвозаҳо аз 3500 сум сар мешавад то 10-15 000 сомонӣ. аз ҷумла ҳалонҷикҳо ҳам тайёр мекунанд. барои болои дарвозаҳо хеле тайёр мекунанд бачаи азиз. хоб металлои дарвозаҳо аз 08 сар карда то 18 ҳастай дӯстон азиз. худотон боз оиди ҳами дарвозаҳо, оиди маслиҳати нархи наво ва заказ кардан метавонед дар рақамҳои зери видео буда, яке дар рӯи видео мемонем, муроҷиат бикунед бачаи азиз. рақамашро мегзорем. аз номи канали ютубии Саудо ТВ занг бизанем бачакои азиз. вақте ки дарвозаро заказ мекунем бардори азиз, байни 8-10 рӯза шумода тайёр карда то ҷое ки лозим астай бурда мерасонанд. марамад аз номи канали ютубии Саудо ТВ дарвозаҳоро заказ кунед. дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои акаи зиёратшо дар ноҳияи восе дӯстон азиз. чорумин квартира, квартираи арзони Зурғалтид, сроч найбатшидагай тамошо кунед. квартира дар шаҳри Ваҳдат, назди бозори Гулистон. духонага масоати 56 квадрата. хонаҳо бо кирпичи пухта перегородка кардагиянд. баландиш 3 метр. обсвет дора. бо канализатсияи шаҳрӣ пайваст мебошад. техпаспорт дора. нарх 170 000 сомон. неки дӯстон, бачаи азиз, хона дар соколни этажай дар подвал қарор дорад. вақте ки мо навор мекунем, любои хонада бояд адресҳоро пурра бигем. ҳамира агар мо нагем мақсад дар соколни этаж, мардум фикр мекунад охи занг задан мегирад. мо ҳаму расчётҳои шотҳои шуморо мегирем, чунки аз Русия ба Тоҷикистон занг заданам ин хела кори қиина бачаи азиз. 170 000 подвал дар соколни этаж. марамад худотон пирсем бо. панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигиро бинед ака. ҳами барак кардагиян, времянка меганам. ҳами ҳолат масоати 3 сотиха ду комната будааст дар ноҳияи Рӯдакӣ, Бачамазор гуфтани адрес. хона дар Рӯдакӣ, райони Бачамазор будааст, болои район. 3 сотихаи қадди раҳда қарор дорад. ҳуҷҷат дора. 1 то вана, 1 то калидор, 2 дар хона дорад дӯстон азиз. агар лозим боша ремонт карда метиҳем. камтарак нархша қимматтар ҳисоб мекунем меган. ака ҳозираша бачаёча 140 таш мега савдо дора. ҳами канали Саудо ТВ да хонаҳоро савдо мекунем. нигоҳ кунед. як просто телевизиони Саудо ТВ ай дӯстон. как телевизорай баъри шумо хонаҳоро навор мекунем. шашумин хонаи фурӯшӣ дӯстон.
аз ноҳияи Данғара навор кардем. Бинед ака. Як комната масоати 10 сотиха, ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор, фурӯшӣ, ҷамоати Лолазор будааст, деҳаи Гулобод, бахши бачаҳои азиз. 10 сотих замин, 3 дар хона, 1 то калидор. Ремонтҳошон чӣ хел дар сурат мебинед, нав кардагиам бачаҳо. кадоме ки мехара, зиндагиро сар мекунад. Нарх 230,000. аз нӯми канали Саудо ТВ занг занед, бо арзонтон мекунад. вақте ки ман абор кардам бачаҳо, айнуми ма гап занед, иншоалло бо Саудои состон мекунад. анаки лайкора монен, поддержкаро фуромӯш накунен, подписатсия кунен, дар таги комментария нависен аз куҷо хона навор кунем. мнениятона нависен бачаҳо, мнениятона нависен. аз рӯи мненияи шумо чӣ мекунем, мо далши кор кардан мегирем. агар бекор бошен, ҳафтумин хонаро нишонтон будам. хона дар шаҳри Кӯлоб, дар Гулбоғ. ина раста, ана раста. як хонааш дар ки ҷой намедонам. ами хонаҳотона дӯстон, яна амуди видео кунем ки аму дар видео бия хонатон охӯ. намедонам дар ами шахсияте ки мисол мо хонаашро қабул кардем, ягон сурати хона вуҷуд надорад бачаҳо, медонем. просто бародари азиз нигоҳ кунед, ин шӯхӣ нест. ами хонаҳотонро вақте ки рӯӣ мекунен, связа буроен 4 хона рӯӣ мекунен, дига алоқа намекунен, занг мезанем намебардорен, ҳамин хел маҷбур мешавем реклама кунем. хай бо худотон бачаҳо мепурсенда. хонаи фурӯшӣ як комната масоати 8 сотиха, Гулбоғ, Кӯлоб, 140,000 нарх. дар ҳавлӣ 8 сотих замин мега, оғили 25 метра дора, болош каҳдон. фурӯхта мешавад 140,000. ватсап шонда занг занем бачаҳо. ино мардуми деҳа, ина хонаҳо. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон. мардуми сарбаланди ёвонҷони бостонӣ ҳамҷоин. нигоҳ кунед ака. 5 сотиха, 4 хонага, деҳаи Кӯлободи ноҳияи ёвони бостонӣ. нарх 300,000 сомон. фурӯшӣ дар Кӯлобод 3 то мактаб мега, наздикӣ монда қарор дорад мега. бародари азиз, маълумоти бештарша мегирен. қисмати хонаҳо, ремонтҳошон хушроҳакай. кадометон ки хариден, зиндагиро сар мекунем. баъдан чӣ гуфтанӣ будам? баъзе шахсиятҳо аст дар таги комментария менависад ки Саудо ТВ, ҳей Саудо ТВ, хонаҳот беҳад қиматанд. ҳамун шахсиятҳое ки хона мадароӣ мекунен, нарх навои хонаҳотонро арзанда ба ҳамун нарх ба ҳамун хона монем ки савдо шавад. баъд таги комментария бачаҳо, хонаҳои ман нестай. аймо ки боша ягон фикр мекунем ки аймо нестай ки охӣ. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. мардуми Ваҳдат. хонаи назди ҳавлигӣ дар Ваҳдат, 4 ҳуҷрага, масоати 3 сотиха, посёлка Чашма, шаҳри Ваҳдат. бо тамоми чизу чора мефурӯшамш. наздики базар, свет об ҳастай, ҳама чӣ. хоб савдо дар пеши хона. омада хонаро мебинен, баъдан ки маъқул кардем, савдо мекунем. раҳпулиро дӯстони азиз ҷелед накунем мега. биен ай пеш мардагоро бинем, сари як пиёлачой чақчақи дӯстона мекунем. хоб 3 сотиха, 4 хонага, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳама дора. медорои зиндагӣ мекунӣ. 290,000 сомон нархи хонаи назди ҳавлигӣ. худотон бачаҳо пурсон бошен аз нӯми канали мо. даҳмин хонаи фурӯшӣ, хонаи Ахирон. хонаи Ахирон аз Ҳисор шид, ҷамъбасти навори ирӯза аз хонаи Ҳисор. 2 ҳуҷрага, масоати 3 сотиха, Уртабуз, Ганҷрез, ҳардуш як ном. шаҳри Ҳисор. 250,000 марамат. дӯстон занг занед. хона дар Ҳисор, маҳаллаи Уртабузи Ганҷрез қарор дорад. чӣ тавре ки мебинед, ремонтҳои беҳтарин, хушрӯ кардагиай. 250 таш мега, савдои создора. дӯстон, шукронаи тенҷии ватан. шукр мекунем, ҳаминқадр меҳнат мекунем, баъри шумо навор мекунем. хулас, чанд қари метавонен поддержкаро фуромӯш накунен. оиди ҳар як хонаро рақамошонро гузоштагием, таги нархҳошондай, маълумотҳои бештарша бигирен. навор ки нофаҳмон бошад, повтор намуда тамошо кунен. ҳамаш хонаҳо баъри шумо.
зинда бошед дӯстон. Ҳамаатон ҳурмат мекунам. Раҳмат ба ҳаматон ки моро тамошо мекунед.